ба шаҳр фиристодани духтар ва ӯро хонондану ба обрӯ оиладор кардан душвор аст. вазифаи зан кору бори хона ва тарбияи фарзанд аст. дар кишвар ин қадар донишгоҳу омӯзишгоҳи нав кушоданд. ҳама хобгоҳ ва шароити хуб доранд. духтари ман барои дохилшавӣ тайёрӣ мебинад. фарзанди ту писар мешуд гапи дигар, лекин вай духтар аст. ту наметарсӣ? мардуми деҳа рост мегӯянд. хонондани духтар осон нест. беҳтараш дар хона бишинад. ба шавҳар медиҳамаш. кани гулрӯ дар хона бо китобу дафтараш тайёрӣ ба донишҷӯӣ. дар шаҳр хондан кори духтари ҷавон нест. як сол пас шавҳар карда меравад. баъд ҳамсараш медонад ки ӯ донишҷӯ мешавад ё не. падарҷон, ин орзуи ман аст ки дар донишгоҳи тиббӣ таҳсил кунам ва касби дӯстдоштаамро интихоб намоям. намехоҳам аз пушти ман одамон ҳарчӣ гӯянд. духтари хондагиро келин намекунанд. бахт муҳим аст ё донишгоҳ? аз пушти кору бори хона шав. очаҷон, касе ба падарам маслиҳати нодуруст додааст. нахуд шумо ба духтаратон бовар накунед. ман ба ту бовар дорам, лекин гапи падарат ҳамин. сардард шудам. як пиёла об биёр. истед, дар инҷо занҳо кор намекунанд? амакҷон, фақат як зан духтур буд. ба шавҳар баромада корро бас кард. мо ба духтур занҳо эҳтиёҷ дорем. фишори хунатон баланд шудааст. ин доруҳоро истеъмол кунед, мегузарад. гулрӯ, духтарам, куҷоӣ? духтарҷон, ман хатои худро фаҳмидам. дар бунгоҳи тиббии ҷамоат ягон духтури зан нест. узр, очаш, туро ҳам ноҷо асабӣ кардам. барои дохилшавӣ тайёриятро бин, гулрӯ. ту бояд хониву духтур шавӣ. оила макони меҳрубонӣ.